Ассалому алайкум ба ҳама бародаро ба ҳама шахсоне ки арӯзанаворҳои моро аз канали Мошини Савдо тамошо мекунанд. Ҳама каса бародаро як бор дигар хуш омадед. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Нархҳои имрӯза бародаро аз 7000 сомон сар мешавад. Фақат навора бародар тамошо кун то охира. мошини дилхоҳ тамиёӣ ва харидорӣ мекунӣ ва шахсое ки мошини фурӯшии замини хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо WhatsApp ҳастад. Ба тариқи имо WhatsApp метавонед равон кунед ва бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон бародаро, зинда бошед. Дастгирии моро фаромӯш накунед. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависед. марҳамат, курси имрӯза дар рӯи экрани шумо мебурояд. рубл хеле хуб шуда ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. Audi A100 соли барориш 1998. Объем мотор бошад 2 литр. сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошини гуфтаи газу бензин кор мекунад, гази евро 4 задагай. Документош тамом шудагай, камбуди шамиқае ки моторуш ог гузарондагай. срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 7000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 50000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай. марҳамат, дар ами рақамо занг занед. дар ами рақамо бародаро WhatsApp ҳам ҳаст. метавонем ба тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. барои маълумоти иловагӣ марҳамат занг занед. мегзарем ба эълони навбатӣ. бародаро, як бародар арки фурӯшӣ доштаи барои тӯи маъракаро гузарондан. ҳамира мефурӯхтай бародаро, ба тамоми қоидаву қонунш ҳастай. гулошқатии намира ҳамаша обши мефурӯшад. 4500 сомон бародаро нархаш кадай. бо харидор аниқ боша гуфтай муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат, шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби ҳамин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1996. объем мотор боша 1.8 литр. сӯзишворӣ боша бензина газай, коробкаш механика. мошина мега ягон камбудӣ айб дард надорад. мешинӣ фақат ҳайш мекунӣ. фавран фурӯхта мешавад бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 75000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 539000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат, дар ами рақамот занг занед. фақат шахсони харидор занг зана, беҳуда занг назанед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daiwon Nexi соли барориш 1994. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мегаи бародар, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештара нависондагӣ нест. айни ҳол бародаро, мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. 14200 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 102000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат, дар ами рақамо занг занед. биёен ай пеш муомила дорад, бо арзонуш мекунем. марҳамат, шахсонеда ки ҳамин Nexi дар корай ва мошини Nexi харидорӣ кардан мехоҳанд, ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. ВАЗ 21099 соли барориш 2002 сол. кузов седан. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш хатавой, губка, акклиматор, балонош ҳамаш зурай. срочно пул зарурай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 12500 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 89000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат, дар ами рақамо занг занед. биёен ай пеш маслиҳат мекунем. марҳамат, шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 5 Serie S соли барориш 1997. объем мотор боша 2.0 литр. сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештара нависондагӣ нест. бародаро, мошин айни ҳол дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. 26000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 187000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш маслиҳат мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Opel Vectra B соли барориш 1996 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мегӯяд соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. маълумоти пурра ва аниқтара бародарон нависондагӣ нестад. айни ҳол бародарон мошин дар шаҳри душанбе 25500 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 183000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтад муомилат дора бо арзонаш мекунем. марҳамат шахсоне ки ҳами Opel Vectra B дар корай ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед бародаро ва маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 3 Series S соли барориш 1991 мотор 1.8 литр кузов седан сӯзишворӣ боша газу бензин коробкаш механика мошин гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештара нависондагӣ нестай бародар. айни ҳол бародарон мошин дар ноҳияи Фархор қарор дорад 20000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 143000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёен ай пеш бо маслиҳат мекунем дар бораи нархаш яъне арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997 мотор 1.6 литр кузов хетчбек сӯзишворӣ боша газу бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мегӯяд ягон расход надорад фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ фавран фурӯхта мешавад бародарон. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад дар чораҳаи диагностика 34000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 244000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёен ай пеш муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Lacetti соли барориш 2006 сол объем мотор боша 1.8 литр кузов седан сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мегӯяд соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дорад газ бензин ҳардуш кор мекунад гази бара 4 задагай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад 30000 сомон бародарон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем агар 214000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занед биёен ай пеш муомила мекунем савдо мешава. яъне барои маълумоти иловагӣ марҳамат бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 2000 сол мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш автомат мошина гуфтай бародаро састияниш хубай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад маълумоти бештар нависондагӣ нест 43000 сомон нархаш кадай бародаро ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 307000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай арзон мешавад. алишам мешавад ба ягон Camry D ё Sprinter болои сум метавон гуфтай агар ҳамихе вариантҳо дошта бошед марҳамат муроҷиат кунед. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Volkswagen Golf соли барориш 1998 объем мотор боша 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мегӯяд соҳибаш бародаро 4 балони нав дора акклиматоршам навай задагӣ пусидагӣ надора мошин 4 электропакет дора лук дора 4 айробаг дора газ бензин ҳардуш кор мекунад мошин камрасхода гуфтай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷандай бародаро 35000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 249000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1995 кузов седан мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошина гуфтай моторуш 100% хадавоишам садай ҳуҷҷат дора газу бензин кор мекунад задни камера дора салон тоза чашкаҳои пешу қафош варид пусидагӣ надорад. мошина гуфтай фурӯхта мешавад. айни ҳол дар шаҳри Бохтар қарор дорад бародаро 27000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 192000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муроҷиат кунед бо арзон мекунем.
марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. бародаро зинда бошен, дастгирии моро фаромӯш накунед. бародарои азиз, мо ҳаррӯза эълонҳои нав ва нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошед, худона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.